نهادی دست خود در دست شیطان، رهایش کن به خیر المرسلین ده، رهایش کن به خیر المرسلین ده. Баъзе духтарон мутаассифона хеле зудбовар ҳастанд ва бо як-ду ҷумла суханони дилрабои ҳар касу нокас худро асири онҳо мегардонанд ва бо арзиштарин чизе ки як духтар дорад, онро дар ихтиёри онҳо мегузоранд. Пас вақте ки хостаашонро гирифтанд, онҳоро ба мисли коғази ташноб мепартоянд ва суроғе аз онҳо намегиранд. Хоҳарам, инро фаромӯш накун, ки ҳар чизе ки ба осонӣ ба даст ояд, инсон қадри онро намедонад ва ҳамин тавр ба осонӣ аз даст меравад. Вале ҳар чизе ки ба мушкилӣ ба даст ояд, инсон қадри онро медонад ва ба осонӣ аз даст намеравад. Қасам ба Худо, ки чӣ қадаре ки иффату покдоманӣ ихтиёр кардӣ, ҳамон қадар боарзиштар мешавӣ ва чӣ қадаре ки аз чашми мардони бегона худро нигоҳ доштӣ, ҳамон қадар боарзиштар мешавӣ. Агар сабр кардӣ ва бо мардони бегона робитаҳои номашрӯъ накардӣ ва худро аз чашми мардони бегона нигоҳ доштӣ, Худованд барои ту шавҳари бовафоеро насиб мегардонад, ки туро дӯст медорад ва қадру арзиши туро медонад ва туро ба осонӣ аз даст намедиҳад. Хоҳарам, бишнав аз ман қиссаи ибратноки як ҷавондухтари фиребхӯрдаро, ки бо ҳамин зудбоварии худ ва пайравӣ аз шайтону нофармонии Худованд зиндагии худро табоҳу барбод кард ва бо арзиштарин сармояи худро, ки ҳар як духтар дорад, яъне номусашро аз даст дод. Абдуллоҳ ибни Масъуд разияллоҳу анҳу мефармояд: некбахт касе аст, ки аз дигарон панд гирад. Ин қисса ибрате аст барои хоҳарону бародароне, ки ишқу муҳаббат гуфта ба корҳои ҳаром даст мезананд ва зиндагиашонро табоҳу барбод мекунанд. Як духтари донишҷӯи бистсолаи зебое буд, аз як хонаводаи сода ва бо ахлоқи воло ороста. Ин духтар як дӯсти самимӣ дошт. Дӯсташ як бародари гургсифат дошт, ки ҳеҷ баҳрае аз дин ё ахлоқ набурда буд. Ӯ тавонист бо макру найрангаш дили он духтари ҷавонро ба худ ҷазб кунад. Бо суханҳои ширинаш бо ӯ гуфтугӯ мекард, то ин ки он духтари ҷавон бо шунидани ҳарфҳои дилрабояш мафтун шуд. Яъне ҳамон суханоне, ки аксаран гургсифатон барои табоҳ сохтани духтарони маъсуму покдил истифода мекунанд. Саранҷом барои ба дом андохтани он духтари ҷавон нақша кашид. Баъд аз ҳилаву найранг ва ваъдаҳои дурӯғин тавонист он духтари ҷавони покдоманро ба доми худ биандозад, то азизтарин сармояеро, ки як духтар дорад, аз ӯ салб карда бигирад. Хулас, бо ӯ ҳамхоба шуд ва пардаи номусашро дарид. Он духтари ҷавон эҳсос кард, ки на ояндааш, балки динашро ҳам аз даст додааст. Баъд аз ин ки аз зино ҳомиладор шуд, пайҳам бо ин гургсифат тамос мегирифт, то ваъдаҳояшро дар мавриди издивоҷ бо ӯ иҷро кунад, вале ӯ ҳамвора аз дасташ фирор мекард. Кам-кам нишонаҳои ҳомиладорӣ бар ӯ зоҳир мешуд ва духтари ҷавон эҳсос мекард, ки замин бо тамоми вусъаташ барои ӯ танг шудааст ва худаш ҳам ба тангно афтодааст. Пас бо ин мусибат чӣ кунад? Мудом ӯро пайгирӣ мекард, то ба ӯ бигӯяд, ки ба ваъдаҳояш вафо кунад ва бо ӯ издивоҷ кунад. Билохира баъд аз талоши зиёд Барояш муяссар шуд, ки бо ӯ сухан гӯяд. Ӯ ҳам бар алайҳи ин духтар нақшае кашида буд, ки чунин нақша ба зеҳни шайтон ҳам намерасид. Он нақша чӣ буд? Ба он духтари ҷавон гуфт: ман омодаам, ки бо ту издивоҷ кунам, ба шарти ин ки фардо соати 4 ба фалон шолизор биёӣ, ки ман дар он ҷо ҳастам, то бо модарам мулоқот кунӣ. Агар модарам туро бубинад ва барои издивоҷамон розигӣ диҳад, ман бо ту издивоҷ хоҳам кард. Дар айни ҳол он гургсифат бо ҷамъе аз дӯстони ба мисли худаш гургсифат мулоқот кард, ки дар ҳамон вақт ба он шолизор бираванд, то ба он духтари ҷавон таҷовуз кунанд. Сипас баъд аз он бар ӯ ворид шавад ва ба ӯ гӯяд, ки ман наметавонам бо духтаре издивоҷ кунам, ки ин ҳама мардон бо ӯ ин корро анҷом додаанд. Духтари ҷавон розӣ шуд, ки дар вақти муқарраршуда ба шолизор биравад, то Худованд ӯро ҳидоят кунад ва ӯ номусашро бипӯшонад. Ин гӯсфанди шикоршуда ҳеҷ намедонист, ки он гургсифат чӣ нақшае барояш кашидааст. Дар вақти муқарраршуда ин духтари ҷавон бархост, то барои мулоқоти модари писар ба он шолизор биравад. Аз қазо ногаҳон бародарашро Худованд ба дарди сахте дар ноҳияи шикамаш мубтало гардонид, то ӯро аз як фоҷиаи ваҳшатнок наҷот бидиҳад. Эй вой бар мо, ки ҳеҷ намедонем ба мусибатҳое, ки моро Аллоҳи субҳонаҳу ва таоло мубтало мегардонад, чӣ андоза ҳикматҳо нуҳуфта ҳаст ва тавассути он чӣ қадар балоҳо аз сари мо дафъ мегардад. Ҳоло он духтари ҷавон дар миёни ду оташ қарор гирифтааст. Ҳеҷ намедонад, ки чӣ кунад ва мутараддид аст, ки ба шолизор биравад ё ин ки бародари ягонаашро ба бемористон бирасонад. Чорае надошт ҷуз ин ки ба дӯсташ, яъне хоҳари он гургсифат, яъне Чоҳкан, тамос бигирад ва бигӯяд: ҳоло ман бо модарат дар шолизор ваъдаи мулоқот дорам, вале бародарам ба бемории шадиде мубтало гардидааст ва ман бояд бо ӯ ба бемористон биравам. Хоҳишам аз ту ин аст, ки ба шолизор биравӣ, то ба модарат бигӯӣ, ки ман 1 соат баъд назди ӯ хоҳам рафт. Хоҳари ин ҷавон розӣ шуд. Ӯ ҳеҷ намедонист, ки бародари гургсифаташ чӣ нақшае барои ин духтари ҷавон кашидааст ва чӣ мусибати азиме интизорашро мекашад. Хоҳари ин гургсифат ба шолизор рафт ва гумон кард, ки модараш дар он ҷост. Ӯ чизе намедонист, чун модараш дар он замон берун аз хона буд. Муҳим ин ки ӯ ба шолизор рафт ва ба муҷарради ин ки вориди он шуд, гургҳои гуруснаи иффату покдоманӣ ба ӯ ҳамла намуданд ва бузургтарин сармояашро, ки иборат аз номусаш буд, дариданд ва арзишмандтарин чизеро, ки як духтари ҷавон дорад, аз ӯ салб карданд ва монанди як ҷуссаи беҷон ӯро раҳо карданд. 1 соат баъд ин гурги бузург омад, то бубинад бо он духтари ҷавони фиребхӯрда чӣ кор карданд ва ин саҳна баҳонае бошад, ки издивоҷ бо ӯро рад кунад. Вале бузургтарин фоҷиа дар интизораш буд. Ҷавони гургсифат ворид шуд ва аз дӯстонаш пурсид, ки чӣ кардед? Он сагсифатон ҳам гуфтанд: ҳар чӣ аз мо хостӣ, бештар аз онро ҳам анҷом додем. Ба хотири таҷовузи зиёд мисли як ҷуссаи беҷон афтодааст. Ӯ вориди шолизор шуд ва ба духтари ҷавон нигоҳ кард. Дид, ки ин ҷуссае, ки беҷон афтода, хоҳари ягонааш аст. Субҳоналлоҳ! Фикр кард, дунё бар сараш чаппа шуд. Ӯ натавонист як калима ба забон биёварад, балки лол монд, хомӯш хориҷ шуд. Дӯстонаш бо ӯ сухан мегуфтанд, ӯ ҷавобашонро намедод то ба мошинаш расид. Дарро боз кард ва дохили он шуд ва аслиҳаро бардошт ва як тир дар мағзи сараш холӣ кард. Дар ҷо ба замин афтод ва ҷонаш баромад ва макри баъд домангири соҳибаш шуд. Назан дари касеро ба ангушт, ки мехӯрад дарат бо мушт. Ба ҳар банда ваъиди ҳақ назир аст, ки эзид дергиру сахтгир аст. Ин достонро тақдим мекунам ба ҳар он ҷавоне, ки бо духтари ҷавоне иртиботи ҳаром дорад ва ба ҳар хоҳару бародаре, ки бо духтар ё писаре хоҳархондӣ ва ё бародархондӣ дорад. Бидон, ки сарчашмаи ин ҳама мусибатҳо хоҳархондиву бародархондӣ аст. Ва агар он духтари ҷавон бо он гургсифат иртиботи хоҳархондӣ барқарор намекард, шояд ба ин балои азим мубтало намешуд. Ва агар он гургсифат ин духтари ҷавонро фиреб намедод, шояд он балову мусибати азим домангири хоҳари ягонаи худаш намешуд. Бародарони азиз, хоҳиши ман аз тамоми шумо ин аст, ки дар мавриди обрӯву номуси занони мусалмон тақвои худоро пеша кунед ва аз худо битарсед ва бидонед, ки ҳар чӣ мекунед, бо худ мекунед ва подош аз ҷинси амал аст, яъне ҳар коре кардӣ, мисли онро мебинӣ. Ва инро ҳамеша ба ёд дошта бошед, ки зино қарз аст. Ҳатман аз яке аз азизтарин ашхоси хонаводаатон он қарз гирифта хоҳад шуд. Биёед дастаҷамъӣ ба сӯи худо тавба кунем, то бошад аз ин балоҳо маҳфуз бимонем. Ва охиру даъвона ан алҳамду лиллаҳи робби лъоламин. خودت از کار زشتت هم غمینی، به دور از دیده من دم نشینی. خدا پیوست ما را در کمین است، ببیند او تو را او را نبینی، ببیند او تو را او را نبینی.